Ассалому алайкум, ҳамватнони азиз. Сухани ҳақ ҳеҷ кас аз ҳазрати одам то ин дам мегӯяд, ки Паҳамбари Мусаввида шуда бовар намекунад. Пайғамбар сам як рӯз ба пеши мушрико баромада мегӯяд, ки агар гӯям ки дар пушти ҳамин чиз кӯҳ одам аст бовар мекунем? Мегӯяд ҳо. Пайғамбар сам мегӯяд, агар гӯям ки ман пайғамбар ҳастам, фиристодаи Худованд ҳастам, бовар мекунед? Гуфтанд ки не. Инчунин ман ба шумо гуфтанӣ ҳастам, ки ҳамин коре, ки дар ҳаёти ман шуда истодааст, ҳеҷ кас бовар накардааст, ки мисол ман ҳамин хел чӣ кардааст. бадбинӣ кардааст. Ман хостам, ки ба ватан баргардам. Ин як коре кардааст ҷиян, ки гуфти тоҷика, ки маро расво кардан, ки ина мо дар инҷа квартира рози соҳибхона гуфтааст, ки феврал охири читонаи муҳлатоне то охири моҳа мега биёвен. Квартираҳо бисёр қимат аст. Ҳамин қадр қимат аст, ки 40,000 болоид. Ин шаҳре, ки мо ҳастем, як хонагаш 35-45 та як хонагаш бо квартира бо комиссия дора, бо 50% комиссия, бо залог дора. И якта чиз малосемейкона ёфтааст. Малосемейка нест. Ҳамаро дар фурӯш ҳаста, додан чӣ мегӯянд, спориданда неста. Малосемейкаҳомонам 15,000 болои. Ҳозир мо малосемейка мешинем 15,000 меспарем. 15 ҳозир бо 17-18 то 20 штаги малосемейкаам. А квартираҳои яккомнатаҳо ай 35 чил боло нархаш аст дар интернет дистем. Бинед, ки ман гуфтам, ки агар ки наёбем, мегардем ватан мерем. Не ки ватан нарафта моро аллакай оҷа чӣ кардастиян, таҳдид кардастиян, ки мо Россия мерем, тара нест нобуд мекунем. Дидем чӣ қадр одамо гапи роста бовар намекунанд, гапи дурӯға бовар мекунанд. Рост аст, ки мо мехоҳем ба ватан равем. Натонистам аввал ки равам, ки хонаҳо қимат буд шамеда. Агар гуфтем хай қимати ҳар 2-15 аст, ягу чи дар инҷа квартира мисол надорум сум дар инҷа, ки бигирем дар ватан мерам, хай як кор мекунам, даромад меёвам, дорум дар Тоҷикистон квартира ман худам иншоалло ки иҷораша месупорам. Бо ҷода шогирдом ҳастанд, мисол ки ягонташ бо мисол ки мегӯяд, ки хонам да биё ягон моҳ 20 то хона ёфтанд. Маро шогирдон пешниҳод карданд, ки муаллима то хона ёфтанд, дар Ленинский район хона дорем, метавонед ки равед истед, дар Душанбе хоҳед дар хонаи худмон мемесед. Шогирдон пешниҳод карданд, худоам баракатшон диҳад. Лекин айдастаи ҷияне мехоҳад кайса, ман наметавонам ватан рафта. Ман наметавонам рафта, барое ки дар ҳамин ҷо таҳдид кардааст, ки мерем холама мегирем, мерем дар решотка мепартем. Агар мебарам, мегӯянд, ки ба даст почаи худаш омад, ина мегирем, мебарем, мепартем дар решотка, дастовият монанша бикушанша холама нестшем. Нестшави май холам, нестшава брава. Як ҳамсоямо ҳамин хел бачаҳоша пишиша мегирифта, ёри бачаҳош қадим ҳама ҷанг мекард. 7 бача дошт, як бачааш гӯнг буд. Бо гӯнг дар интернат калоншудагӣ буд, якшабе хонаашон ман мера. Вақте ки баъд пир шуд, ам гӯнг қатӣ буд. Ба модер ҳамати мара гуфт, ки ҳайф ям пиштагӣ ёд, ки дар охир қадим буда, ки гӯнг моди шунавор гап занод ки ҷоштан. Баъд зана гуфт, ки ҳо роста гаптон. Ай рӯи ям бачаҳо гуфт, ҳама ҳамсоя қатӣ чап шудӣ. Ай ҳозир ҷияни ман ай рӯи гапҳои худаш ман қатӣ ҳамаро чап кард. Ҳама хештавор як тараф шудагиянд, мара як тараф мондагиянд. ҳамаро ҷазир кард. Ман айно ягон бор суми ягон чи ёрдам пурсидагӣ набудам. Ман фақат ба зиндагии худам будам. Ман ҳамун кӯдакӣ ба зиндагии худам будам. Лекин ино маро ихл кардааст. Ай ҳасади айбахилира. Айбахилӣ, ки холам пешравия, мо қа холам меҷиқем, бо дар интернет биромада. Охир ман дар интернет биромада мебудам. Ман 8 сол боз мехостам, ки дар интернет биром, лекин ҳеҷ кас маро роҳ нишон надод. Бо раҳмати Худованд қатъи якта духтара, ки урус мара 1 сол пеш нишон дод, чӣ кардам, сайта регистратсия кардам, дар интернет биромадам. Лекин ино на хӯрда на бурда мегирад, дар гурдаам қая касиян. Ина ман усна исо чӣ кор кардан ман намедонам. Квартира дар инҷа нестай. Худованд ба доди мо бирасад, ки ба ин хел хештавор, ки нахоҳ ки ба ҷое ки бигӣ холама хай як квартира биёвем. Ман ягон каси ҷияном ман нагуфтам, ягон хештавор ман нагуфтам, ки ман квартира биёвем. Ман шогирдон қатъи фақат робита дастам, ки мада квартира агар ёфтем хабар диҳем. Бо худам ами тоҷик чӣ мегӯянд, сомонтиҷӣ чӣ қадар кофтиста будам. Кофтум дар Душанбе ҳаст квартира, ки як моҳа метиҳанд 3500. Ин хел чӣ мегӯянд, муддати дароза наметиҳанд. Барои ҳамин ягон кас ба доди ман намерасад. Нахоҳ дунё ба ин дараҷа шуда бошад, ки бегонаҳо маро мисол ки дастгирӣ накунанд, хештаворо маро киштанӣ шаванд, то ба кадом аст хандавари аломварам ханистай. Бегонаҳо ба хотири Худованд ҳеҷ кас маро дастгирӣ кардан намехоҳад. Хештаворо маро киштанӣ шидиянд. Худованд айбад накунад. Паҳамбари Мусаввида метавонад гуфт, Худованд айбад накунад. Худованд сабру тоқат диҳад, ки ина моро як моҳ муҳлат додагиянд, то охири феврал гуфтагиянд. На усу на иса. Дар ватан рафта наметавонам, ки ҷиянам ҳукми қатл, ҳукми пушти чӣ панҷара мепартем да свет мезананд, мекушанда. Ман ба ӯро гуфтам, гӯя прописка бирорен, мара гуфтам. Барои прописка ки тира свет монда бошад, дурӯғ мегӯянд. Дурӯғ гуфтаистанд, ки холам биёяд, дилаш бисӯзад. Ман дилсӯза кум, ки ман холаи пешина дилсӯза кунонистам, ки ҳамаи хонаҳо дарма барои шумо додум, хезен дар болои сӯхта намакҳо кардастед. Лекин мин ҳамин гапа ман рост гуфтаистам. Ман дурӯғ нагуфтаистам, ки хона моро то охири феврал ҳамсояҳоям гуфтам, мегӯяд квартира ҳеҷ кас наметиҳад. Қимат озир шумо медонед, ки дар ҳамаи ҷо қиматӣ шудаганд. Лекин магар он касе, ки ба хотири Худованд маро дастгирӣ кунад, бигӯяд, ки ина мо тира мисол
тоҷикистон мисол амният нест. Тоҷикистон ман намерам, барои ки амнияти мара ҳеҷ кас ба калом намегирад. Тоҷикистон ҳозир хеш тавори худам ки мара аҳуҷа ки таҳдид кардистан ки миёя ҷиян хоҳари ҳамун ҷиян мегӯяд ки акам билет хариде, хоҳар мехаре, хоҳар мегӯяд ки билета харида, окей, мерава ба сари ту. Аҳуҷа ки ба сари мара таҳдид кунӣ, бия ман чӣ қадр ватан мерам, дар ватан меистам. Ина савол, ки амнияти мара дар ватан ба калом мегӯяд ки мара дар ватан меистам. Дар ин ҷо бу як полисия як чил мисоли хабар додум, гуфтанд ки биёян, ӯ наметавонад ба ватан наздик шида. Тасаввур мекунед гапи Муҳаммадуллоҳи Лоҳурӣ дар ватани худам наметавонам рафта истода, ай хеш таворам ки мара таҳдид киштан доранд. Дар инҷа наметавонам истода, охи истодисам ина ки як моҳи дига феврал моҳлат додиянд, ки ҷо рафтани чӣ кор кардан монанд. Худованд худаш осон кунад. Лекин ягон касе ки аз шумо боша, ай барои худованд нахоҳ ки ягон инсони барҳами инсофӣ намонда боша, ки гӯяд ки мисоли ина мо тара сумқат ёрдам мекунем, дастгирӣ мекунем. Ҳар як кадоми шумо гуфти рӯзо ки сколько не жалко, агар ки тонен мада мисол чӣ карда сум ёрдам карда, ки ман хатия бу то ҳами тобистона квартира бигирем. Ина моҳи январе ку феврал охир моҳлат додагиянд. Март, апрел, май, июн ҳами 4 моҳа мисол ки то июл пропискамон не 5 моҳ то ҳамун пропискамон тамом шуда дар ин ҷо вай кунем, ёрдам кунед, дастгирӣ кунед. Ман ҳеҷ каса наметавонам гуфта мисол хештаворомо дига гуфта наметавонем ки маро ёрдам кунед, қарстен ё ки ёрдам кунед гуфта наметавонам, барои ки мара аллакай ва ё қасдӣ киштан кардагиям. Барои ҳамин дар байни шумо ягон касе ки хоҳа ёрдам кардан сум 50 дирҳамие, 50 дирҳам мегӯям, 50 рублие, 100 рублие, рақами телефонтон роӣ кунед. Ман дар рақами телефонтон вай мекунам, мегӯям ки чиз менависам то на. WhatsApp надорам, WhatsApp пардагӣ рафтагӣ ҳечи надорам ҳозир ман. Ба ғайр Аллоҳ таоло ҳеҷ кас ба доди ман намераса. Нахоҳ ки муъмин бародари муъмин ба ин дараҷа бераҳм шуда бошад. Худованд моро ба инсон офаридагиак. Ҳатто ман видеоҳо кардам ба шумо ки мада мисол ки ҳаққи кор ма қадрдонӣ кунед. Ҳеҷ кас гӯшт тоҷико ай санг садо мебурад, ай ягон каси шумо қартон накун садо намебурад. Нахоҳ ки ин қадар дунё бераҳм беинсоф шуда бошад. Ман барои шумо ба хотири шумо видеоҳо мекунам. Видеоҳои чӣ мегӯянд ки шумо дастрас боша ки як маълумот гиред, ки шумо ба қадри сухани ман намерасед, ки мара қадрдонӣ кунед, ки хатия як квартира бигирам, барам бишинем, зиндагима барам баъд аз моҳи феврал иншоаллоҳ. Поделиться кунед, лайк монен, подписаться кунед. Миннатдорам аз шумо.